нархҳои компютер ва таҷҳизотҳои компютерӣ шинос хоҳем кард. Имрӯз мо нархҳои компютерҳои HP, процессораш i7 8 поколени, оперативкаш 8 гигабайт, памятяш 1 терабайт ва жесткий диски T-Core SSD 120 гигабайт ва видеокарта Nvidia GeForce MX 130, моделаш HP i7 8750, нархаш 7500 сомон, экранаш Full HD мебошад. Дуюм намуди HP ноутбук i3 7 поколени, оперативкаш 4 гигабайт, памяташ 1 терабайт, соли бароршаш 2019, Windowsаш 10 мебошад. Дигар модел Lenovo Celeron, оперативкаш 4, памяташ 1 терабайт, соли бароршаш 2019, Windowsаш 10. нархаш 2300 сомон мебошад. Дигар модел бренди Asus, яке аз пешрафтарин брендҳои ҷаҳонӣ, Asus Celeron, оперативка 4, 1 терабайт памят, Windowsаш 10, соли бароршаш 2019, нархаш 2300 сомон. ҳамчунин мо мониторҳои компютерҳои персоналӣ дорем. Диагоналаш аз 19 сар шуда то 27 мебошад. Монитор брендаш HP, диагоналаш 27 дюйм, Full HD IPS мебошад. нархаш 2700 сомон. Дигар намудаш ин ҳам HP, диагоналаш 24 дюйм, Full HD, нархаш 1700 сомон. Инчунин шумо метавонед дар мағозаи мо материнская плата дар процессорҳои i5 9 ва i7 9 поколени харидорӣ намоед. ин намуд B360 бренд Asus ва Asus дигар намуда B360 Prime дар процессорҳои i7 9 поколени ва i9 метавонад корбарӣ кунад. Ин намудаш гигабайт Z390 метавонад то 128 гигабайт оперативка ва то 6 гигабайт видеокарта. нархи Asus B360 нархаш 1100 сомон, B360 Prime 1600 сомон ва гигабайт Z390 нархаш 1700 сомон. дар ин ҷо шумо боз метавонед проектори Acer ва Epson харидорӣ кунед ва боз Chromecast барои пайваст кардани телефон бо телевизорҳои замонавӣ, Switch Hub, шабака ва DVD-ромҳои берунаш, боз хаби 8 порта, 5 порти гигабитни ва Wi-Fi-ҳои замонавӣ харидорӣ кунед. Принтерҳои ранга бренд Epson, моделаш L805 барои чоп кардани формати A4 ва Epson L1800 барои чоп кардани формати A3 хизматрасонӣ карда метавонанд. ва дар ин ҷо шумо метавонед принтери ва боз шумо метавонед дар мағозаи мо принтери чорнобели моделаш 237 бренд iSensis хизматрасонии ин принтер чоп кардан, сканер кардан ва копия кардан боз ин метавонад автоподача хизматрасонӣ кунад. дигар моделаш бренд боз iSensus модел 421 хизматрасонии ин принтер, сканер, копия, печат, двухсторонний печат, факс ва автоподача хизматрасонӣ кунад. боз як намуд дигар принтер iSensus моделаш 113, ин ҳам сканер, копия, печат ва боз
ҳангоми пайвастшавӣ бо Wi-Fi аз телефон қоғоз бароварда метавонад. Дар инҷо шумо метавонед мишкаҳои замонавӣ ва брендҳои пешрафтии ҷаҳонро харидорӣ намоед. Модел M90 бренд Logitech, HP Gaming Mouse модел M150 ва Dell ва Logitech Wi-Fi repeater модел HD Link DAP 1325 барои сигналро бисёртар кардани Wi-Fi ҳо истифода бурда мешавад. Нархаш 270 сомон. Чорҷи истифода бурда мешавад. Дӯстон, ба канали мо обуна шавед ва дар оянда видеоҳои навро интизор шавед ва аз нархҳои компютерҳо ва ноутбукҳо бехабар намонед.